шароитҳои таҳсил хуб аст? хуб аст ҷаноби олӣ. Мушкилӣ надорӣ? мушкилӣ нест. Падару модарат чӣ кор мекунад? падарам омӯзгор мебошанд, модарам хонанишинанд. Дар ҳамин ноҳияи Шуғнон? дар ноҳияи Шуғнон. Дар Душанбе дар куҷо хоб ҳастӣ? шаҳри Душанбе ба ҳиҷора. Раҷабалӣ Раҳмоналӣ ҳамин кас намояндаи ҳукумат дар ноҳияи Шуғнон аст. Навишта гир туяш кун. Баъд сехона гиред ки саломат бош. Бисёриҳо падару модарҳо ташвиш мекашанд ки духтарҳошон ба хондан меравад. Набинед? Тарбия чӣ аст? Ахлоқ чӣ аст? Марҳамат. ҳам соҳиби диплом, ҳам савод, ҳам касб, ҳам ҳунар, ин хеле хуб аст. ҳатто тарбияи фарзандошон ҳам бисёр кӯмак мерасонад. худашон кӯдакошон медонанд чӣ кор кунанд. аз хурдсолӣ мо нагзорем оянда ки миллати тоҷик гардаи каҷ кунад, муҳтоҷ ба дигарон шавад, сарсону саргардон бошад. барои ин миллат бояд босавод бошад, касб дошта бошад, ҳунар дошта бошад.